10 билет гирифтем, 1 та билет подарка. хай хона бисёртар боша бо назм мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа панҷ хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аёхи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонад ки дар ягон играи қимат монед, ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. насиби тақдирмон мебинем, боша мебинем, набоша коми буд оши ҷонаш шавад. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамикали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтем, 1 та билет подарка. хай хона бисёртар боша бо назм мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аёхи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо мақтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонад ки дар ягон играи қимат монед, ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. насиби тақдирмон мебинем, боша мебинем, набоша коми буд оши ҷонаш шавад. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардем, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамикали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо 1 таша бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтем, 1 та билет подарка.
хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа панҷхона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонад ки дар ягон играи қимат ҷоша квартира монан зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه هم میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри бохтар, 5 хона аз шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бӯзии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонад ки дар ягон играи қимат монад ҷоша квартира монан зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه هم میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри бохтар, 5 хона аз шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамикали бӯзии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада.
мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа панҷхона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хона коттеҷа метавонад ки дар ягон играи қимат амонен ҷоша квартира монен зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри бохтар, 5 хона аз шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷа мондана чанда хонаи дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонад ки дар ягон играи қимат амонен ҷоша квартира монен зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри бохтар, 5 хона аз шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир.
чем айкатеч ки дар як кас насиб мешавад агар шумо беғарз аи хонаҳотон бо суми катеж дар 5 хонаи дигар монед и ба фикри ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона 5 хона аз шаҳри бохтар 5 хона аз шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем айкатеч ки дар як кас насиб мешавад агар шумо беғарз аи хонаҳотон бо суми катеж дар 5 хонаи дигар монед и ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат дамонед ҷоша квартира монед зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه هم میبینیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона 5 хона аз шаҳри бохтар 5 хона аз шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин аст. чем айкатеч ки дар як кас насиб мешавад агар шумо беғарз аи хонаҳотон бо суми катеж дар 5 хонаи дигар монед и ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат дамонед ҷоша квартира монед зур мешавад на самом деле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه هم میبینیم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем.
ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамикали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед, бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамикали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ
5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯйизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамихали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо он нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешавад. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯйизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамихали бозии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кард. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо он нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешавад. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамихали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе.
акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчунин бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтар чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчунин бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо нағз мешавада. мо зана ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтар чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин охи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанда хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе.
акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бузии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бузии калон дига намебинед. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина ёхи. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар. бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. аз 10 хонаи мо якташа бубуред.
номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 та билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа панҷхона боша хурдтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хона 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед, бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонад ки дар ягон деле насиб тақдирмона мебинем. боша мебинем, набоша коми буд оши ҷонаш шава. Салому алайкум ҳамватанои азиз. Шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. پنج خانه دیگر ای شهر دوشنبه مونده. همگی شوخ‌جویزوی مو 10 خانه، 5 خانه ای شهر بختر، 5 خانه ای شهر دوشنبه. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дигар намебинед. тавонем ки аз 10 хонаи мо якташа бубурем. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 та билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа панҷхона боша хурдтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар ай. коттеҷи мондана чанда хонаи дигар монед, бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонад ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монад зур мешавад аз ҳамделе. насиб тақдирмона мебинем. боша мебинем, набоша коми буд оши ҷонаш шава. салому алайкум ҳамватанои азиз. шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар ай шаҳри Душанбе монде. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона ай шаҳри бохтар, 5 хона ай шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бӯзии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо падарка.
خانه بسیارتر باشه با ناز می شود. ما زنکو در غریبی کار کرده استیم، برای خانه کار کرده استیم. ҳай нисбат ба як коттеҷа панҷхона боша хурдтара чиба ки соҳиби хона мешава беҳтарина охир чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад. نصیب تقدیرمون رو میبینیم، باشه میگیریم، نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри бохтар, 5 хона аз шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дигар намебинем. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо. 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо наз мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара чиба ки чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонен جاش کوارتیرمون زور میشن از هم دله. نصیب تقدیرمون رو میبینیم، باشه میگیریم، نباشه کامی بود آش جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри бохтар, 5 хона аз шаҳри душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо наз мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешава беҳтарина охир чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд.
ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонем ки дар ягон играи қимат дамонем ҷоша квартира монем зур мешавад аз ҳамдиле نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آش جان شوا салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамчали бӯзии калон дигар намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад. агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷа мондана чанда хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонем ки дар ягон играи қимат дамонем ҷоша квартира монем зур мешавад аз ҳамдиле نصیب تقدیرمون رو میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آش جان شوا мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хубтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешавад. агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷа мондана чанда хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамо хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонем ки дар ягон играи қимат дамонем
جاش کوارتیرمون زور میشن الحمدلله. نصیب تقدیرمون رو میبینیم. باشه میگیریم، نباشه کامی بود آش جان شوا. салом алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинем. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттедж 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин охи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар аст. коттедж мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. جاش کوارتیرمون زور میشن الحمدلله. نصیب تقدیرمون رو میبینیم. باشه میگیریم، نباشه کامی بود آش جان شوا. ба ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамихали бӯзии калон дига намебинем. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттедж 5 хона боша хубтар, бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарин охи. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар аст. коттедж мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. با من باشد اگر اما کاتج میتونه که در یکم ایگره قیمت امونه جاش کوارتیرمون زور میشن الحمدلله. نصیب تقدیرمون رو میبینیم. باشه میگیریم، نباشه کامی بود آش جان شوا. салом алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем.
ва ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамчали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардаистем, барои хона кор кард. фикрима хубтар аст. коттеҷи мондана чанд хони дигар монем ба он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонен ҷоша квартира монен зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیر مونا میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ва ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акр 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати Осиёи Миёна ҳамчали бӯзии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. мо занако коттеҷа 5 хона боша хубтар аст, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чемай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, и ба фикри ман хубтар аст. коттеҷи мондана чанд хони дигар монем ба он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонен ҷоша квартира монен зур мешавад аз ҳамдиле. نصیب تقدیر مونا میبینیم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جانش شود. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ва ҷои коттедж 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мондем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе.
акы 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттедж ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттедж дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанда хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون هم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар аз шаҳри Душанбе монем. ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акы 10 одам соҳиби хона мешавад. дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, якта билет падарка. ҳар хона бисёртар боша бо назм мешавад. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад беҳтарина охир. чем ай коттеҷ ки дар як кас насиб мешава, агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар ай. коттеҷ мондана чанда хони дигар монед бо он ахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳамон хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша квартира монед зур мешавад асамделе. نصیب تقدیرمون هم میگیریم باشه میگیریم نباشه کامی بود آشی جان شوا. салому алайкум ҳамватанои азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба ҷои коттеҷ 5 хонаи дигар ҳамагӣ шоҳҷӯизои мо 10 хона, 5 хона аз шаҳри Бохтар, 5 хона аз шаҳри Душанбе. акы 10 одам соҳиби хона мешавад.
дар ягон давлати осиёи миёна ҳамихали бозии калон дига намебинед. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка. хар хона бисёртар боша бо назм мешавада. мо занако дар ғарибӣ кор кардастем, барои хона кор кардастем. ҳай нисбат ба як коттеҷа 5 хона боша хурдтара, чиба ки бо 5 нафар соҳиби хона мешавад. агар шумо беғарз аи хонаотон бо суми коттеҷ дар 5 хонаи дигар монед, ин ба фикри ман хубтар аст. коттеҷ мондана чанд хонаи дигар монед бо нахтар мешавад. бисёр мардум бо билеташ мебурад ва ҳама хурсанд мешаванд. ба ман бошад агар ҳамо коттеҷа метавонед ки дар ягон играи қимат амонед ҷоша. салому алайкум ҳамватанони азиз, шумо хоҳиш кардед, мо иҷро кардем. ба 100 сомон шумо метавонед ки аз 10 хонаи мо якташа бубуред. номерои мо Сбербанк Душанбе Сити дар экрани шумо 10 билет гирифтен, 1 билет падарка.